با عرض سلام دوستان ارجمند هواداران فوتبال و بخصوص راقبان شبکه ورزش مدت چند برنامه ما روی اکران ها نبود و تصمیم گرفتیم که موسم رو با تهیه یک برنامه دایر به مسابقه جمهوریوی که نام دارد بین وزارت اجراها جام پایتخت 2020 آغاز کنیم و این نوبت ما تصمیم گرفتیم که در روز ششم برگزاری همین مسابقه عضو ورزشگاه شویم و از رقابت‌های جالب و دیدنی با شما قصه کنیم. فوتبال خرد چون ан'ана дар Тоҷикистон ҳар мавсим гузаронида мешавад. Бо оғози фасли зебои баҳор, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар баробари ҷоми шаҳрдорӣ мусобиқаи ҷоми пойтахтро ҳам миёни дастаҳои футболи хурди вазорату идораҳои мамлакат доир мекунад, ки мақсади он пеш аз ҳама тарғибу ташвиқи варзиш ва солимгардонии кормандони соҳаҳои гуногуни мамлакат мебошад. бешаку шубҳа ин гуна мусобиқаҳо ки дар арафаи иди байналмилалии наврӯз ва рӯзи пойтахт рост меояд, тамоми вазорату муассисаҳои шаҳри Душанберо муттаҳид месозад. барои ҳавасмандӣ ҳам аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба ғолибон маблағҳои пулӣ ҷудо шудааст, ки дастаҳоро аз як тараф водор мекунад то ба натиҷаҳои баланд талош намоянд. барои мусобиқаи баргузории мусобиқаи хурд беш аз 128800 сомонӣ барои ғолибону ҷоизадорон ҷудо шудааст ва инчунин ҳамасола дар мусобиқаи мазкур дар соли тӯли 4 сол аст ки мусобиқаи мазкур баргузор мегардад. дар мусобиқаи мазкур соли 2017 21 даста буд, дар соли 2018 35 даста буд, дар соли 2019 54 даста буд ва дар соли 2020 бошад 70 даста аз вазорати идораҳо, кумитаҳо, муассисаҳо иштирок доранд. нисбат ба соли гузашта дар мусобиқа шумораи тимҳо афзун шуда, тартиби баргузорӣ ҳам тағйир ёфтааст. мусобиқа оид ба футболи хурд барои дарёфти ҷоми пойтахт бахшида ба рӯзи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе аз 13 март то 17 апрели соли ҷорӣ мо ба нақша гирифтем. дар ин мусобиқа мо дар ду сину сол, яъне аз бозингарони аз сини 20 то 33 ва 33 сола боло 70 даста иштирок мекунад. дар якум сину соли аз 20 то 33 солаҳо 56 даста ба 8 гурӯҳ тақсим шуданд ва дар гурӯҳи дуюм аз 33 сола боло 14 даста ба ду гурӯҳ тақсим шуданд, ки онҳо аввал ба таври даврӣ боз мекунанд, баъд аз он бо системаи олимпӣ боз мекунанд ва ғолиб ва ҷоизадорони ҷомро дар охири мусобиқа, аниқтараш рӯзи 17 апрел мо муайян менамоем. мо аз рӯзи шашуми мусобиқа дидан кардем, ки воқеан ҳам нафарони касбу кори гуногун ба сину соли худ нигоҳ накарда иштироки фаъол менамоянд. бозиҳо бошад бисёр ҷолибу тамошобоб сурат мегирад ва мухлисони зиёд ҳам дар се майдони хурди футболбозӣ онро аз наздик тамошо мекунанд. кормандони вазорати тандурустӣ ки бешак барои саломатии аҳолӣ хизмат мекунанд, дар ин мусобиқа ҳам бо як дастаи мукаммал иштироки фаъол доранд. ба гуфти масъулини ин вазорат, дастаи онҳо таҷрибаи хуби ширкат дар мусобиқаҳои байналмилалиро доранд, вале бори аввал дар ин мусобиқа иштирок менамоянд.
аввало ки дастаи тими вазорати тандурустӣ дар ин мусобиқот якумин маротиба иштирок карда истодааст. соли гузашта вазорати тандурустӣ футболбозони худро ба мусобиқоти байналмилалӣ ки дар шаҳри Тошканд шуда гузашта буд равон карда буд ва хушбахтона командаи Тоҷикистон сазовори ҷои дуюм шуд. имсол ин мусобиқот дар шаҳри Алмато бояд шуда гузарад ва иштироки мо тайёрӣ ба ин мусобиқати байналмилалӣ мебошад. мо рости гап орзуи ҳавас доштем ки чунин мусобиқот бисёртар шавад. ҳозир ман ки пеш дар ҷавониам ба футбол ишқу муҳаббат пайдо карда будам ва мехостам ки футболбоз шавам, аммо соҳиби касби духтуриро баъд интихоб кардам ва бо Вазген Манасян, Абдуғаффор Юлдошев, Муҳсин Мухаммадиев, Рашид Рахимов якҷоя бозӣ мекардем ва хуб шуд ки мана дар ҳамин солҳо боз ба футбол баргаштем ва мехоҳам ки футбол дар Тоҷикистон рушду равнақ ёбад. яке аз бозиҳои ҷолиб миёни кормандони суди шаҳри Душанбе ва Амонатбонк сурат гирифт. дастаҳо ки таҷрибаи хуби ҳунарнамоӣ дар ин мусобиқаҳоро доранд ба дарвозаи ҳамдигар голҳои зиёд ворид карданд. сараввал кормандони суди шаҳрӣ 3 дафъа пайҳам ба пеш баромаданд, аммо ин бартарии худро нигоҳ дошта натавонистанд. ҳунари бозингарони Бонг волотар намуд ки бозии бохтаистодаро бо пирӯзӣ ҷамъбаст карда соҳиби 3 хол шуданд. дар ҳамин майдон бозии суди шаҳри Душанбе ва инчунин дастаи Амонатбонк ба анҷом расид. баъди ҳисоби 3-0 дастаи Амонатбонк пирӯзӣ ба даст овард. Ҳаким Амраҷонов яке аз бозингароне ки имрӯз дар ин бозӣ ширкат накард, аммо дастаи онҳо ғолибият ба даст овард. бачаҳо имрӯз чӣ гуна бозӣ карданд ва умуман ҷоми пойтахт барои дастаи Амонатбонк чӣ дода истодааст? албатта мехостам миннатдории худро баён кунам ба ташкилкунандагони ҳамин мусобиқа, чунки ин мусобиқа ба тамоми кормандони мо имкон медиҳад ки аввалан ба варзиш машғул шаванд ва бадани худро бутоб диҳанд ва ин бозӣ бисёр ҳам дар якум тайм мушкил буд, аммо бачаҳои мо бисёр дар дуюм тайм бозии хуб нишон дода ва бар дастаи суди шаҳрӣ ғалаба ба даст оварданд. дӯстони азиз, дар назди мо Дилшод Давлатов бозингари дастаи суди шаҳри Душанбе ҳастанд. мутаассифона дастаи онҳо баъди ҳисоби 3-0 бохтанд. чӣ шуд ки дастаи шумо имрӯз натавонист ғалаба ба даст овардан? ростӣ аз назари ман аз рӯи қувваи ҷисмонии футболбозони дастаи суди шаҳр, чунки онҳо давоми сол як бор дар як ҳамин хел ҷамъомад иштирок мекунанд. мусобиқаи ҷоми пойтахт чӣ медиҳад ба дастаи шумо? мо барои як оянда бозии нағзи худ, барои тайёр шудани бадан ба як баъди 3 голе ки дастаи шумо ба дарвозаи Амонатбонк зад, ман бовар доштам ки ҳатман пирӯзӣ калон ба қайд гирифта мешавад, аммо фаҳмем ки бозӣ бо бартарии дастаи Амонатбонк ҷамъбаст шудааст. ман ҳам ҳамчун бозингар, ҳамчун футболбоз
بعد از 3-0 گفتم فکر کردم تمام уже این بازی رو شاید از همین جهت دسته شما ممکن از همین جهت باشه، چون که دیگر بچه‌های سودی شهرم، فوتبال بازان سودی شهرم همین با همین فکر با همین خلاصه آمده بازی رو دعای خود رو از دست دادم. дар майдони дигар бозии дастаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва дастаи сохтмон ва меъмории шаҳри душанбе сурат гирифт. ин вохӯрӣ дар гурӯҳи дуюми мусобиқа, яъне аз 33 сола боло баргузор шуд. бозии ҷолиб ва диданӣ бо иштироки ин дастаҳо бо пирӯзии калони кормандони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ба поён расид. чанд лаҳза пеш бозии нахусти рӯзи шашум миёни дастаи ҳукумати шаҳри душанбе ва инчунин раёсати сохтмони шаҳри душанбе ба анҷом расид. дар назди мо яке аз бозингарони беҳтарини дастаи мазкур зиёдулло одинаев қарор доранд. мусобиқа имрӯз чӣ гуна сурат гирифта истодааст дар майдонҳои шаҳри душанбе? мо хеле хурсанд ҳастем ки дар ин мусобиқа рафта истода ҷоми раиси шаҳр ки ҳама бародару ҳама бачаҳо иштирок доранд. имрӯз мо сеюм бозӣ аст ки имрӯз бо дастаи сохтмон бозӣ кардему. мо 8-3 ғалаба кардем. хеле хурсанд ҳастем. хуб, умуман кадом дастаҳо ба андешаи шумо дар ин мусобиқа афзалияти калон доранд ё пурқувваттаранд? ҳастанд дастаҳои пурқувват ҳастанд ки мисли вавилон ҳастанд, динамо ва ғайраҳо ҳастанд командаҳои нав. хуб, дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки дастаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе яке аз тимҳои пурқувват аст. соли дуюм аст ки дар ин мусобиқа бо сари баланд баромад мекунад. албатта маълум мешавад ки ҳама кормандони албатта ин ниҳод айни ҳол дар ин мусобиқа ширкат доранд. барои кормандон чӣ медиҳад дар ин мусобиқа? барои кормандон медиҳад ки хеле хушҳол мешаванду омода ба варзиш машғул мешаванду варзиш гарави саломатист. ҳама бо вақти хушу рӯи болида ба хона бармегардад. хуб, дӯстони азиз, чӣ тавре ки ишора кардем, мусобиқа байни вазорату идораҳои ҷумҳурӣ баргузор карда мешавад. мақсади он пеш аз ҳама оммавӣ намудани варзиш ва умуман футбол ва солимгардонӣ. ин намуди варзиш миёни кормандони вазорату идораҳо ва ташкилоту муассисаҳои ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. ва имрӯз баъди чанд лаҳза аниқтараш дастаи сохтмони кишвар бозии худро баргузор мекунад ва мо омода ҳастем ки бо баъзе аз бозингарони дастаи сохтмони кишвар ҳамсӯҳбат ҳам шавем. ва инҷо дар назди мо алиҷон ҳабибуллоев, собиқ капитани дастаи сорокомпания қарор доранд. яке аз бозингарони беҳтарин ҳастанд. хуб, алиҷон, салому алайкум. ин мусобиқа умуман чӣ гуна сурат гирифта истодааст ба фикри шумо? хеле мусобиқаи нағзи клип шукӯҳу шаомати баланд. хуб, сохтмони кишвар яке аз дастаҳое аст ки ҳамасола барои медалҳои ин мусобиқа талош мекунад. омодагии ин даста чӣ гуна аст ба мусобиқа? омодаги ай группа омадану бо оянда як 4 полуфинал иштирок кард. хуб, соли гузашта дастаи сохтмони кишвар дар ин мусобиқа чӣ гуна бозӣ кард? хеле то полуфинал рафт, то марҳилаи ниҳои мусобиқа. ташаккури зиёд. ва баъди чанд лаҳза дӯстони арҷманд, сохтмони кишвар бо кадом даста бозӣ мекунад? бо дастаи сорокомпания. инҷо як бозии бисёр ҳам ҷолиб, махсусан барои алиҷон ҳабибуллоев ки собиқ бозингари дастаи сорокомпания буданд. ва мо ҳатман доир ба натиҷаи ин бозиам ба шумо хоҳем гуфт. дастаҳои гурӯҳи А ки ҳарду ҳам довталабӣ баромаданд ба даври плей-оффанд, бозии зебои футболи хурдро нишон доданд ки таркиби ҳарду тимро бозингарони ботаҷриба ташкил мекард.
хулоса дар майдончаҳои футболи хурди вартишгоҳи марказӣ рақобатҳо тезутун сурат гирифта истодааст. Дар нашрҳои дигар роҷеъ ба бозиҳои ҳассоси вохӯриҳои гурӯҳӣ маълумоти муфассал медиҳем.